قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جو. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. ҳамаи шуморо ба каналмон хушомадид мегӯям. нури дида тоҷи сар. имрӯза влоги мо сар мешавад. ин анам хеле субҳона тайёр кардам дӯстони азиз. ана барои мо чӣ дар корай? 5 дона тухм дар кор аст, баъд 250 мг шир, 250 мг орд, 2 дона помидор, баъд ним қошуқ чай майда намак ва пиёзи кабутак дошта бошем. пиёз беҳад хушрой. ман ки надорум укроп медозам. биен якҷоя субҳона тайёр мекунем барои раиса. дӯстони азиз, бо мо бимонед. افتادی از بحری خوشی زندگانی رفتی به ما شدی بشی طبیب افتادی ای دادر جون آبی غریبی شورای بازای کی غمی زنده جدایی زورای نبود بر نوا ساز دلی ما به تو بازای کی دو تاری ما نجورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای فصل خزان رس اومد از بحر چین موسمی غم تز اومد گفتم زی غریبی شعر تسکین خوانم آهنگ و نوای من غم‌انگیز اومد برادری جان شهری به شهر آواره در راه تومان با جگری سرپاره چشمم بر قطاره از تو بر تیاره شاید دی یکم کست از تو پیغام آرم آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای дар иҷа боша ман ба сари документум омадаистам дӯстони азиз. дамо соат 11 моро 29 биёен гуфтагӣ буд. ман 29 наёмада. медонам ки ё тайёр намекунанд.
3 рӯз баъдаш омадам перевод паспорт. Ман занг задам, то ҳатто пурсидам, гуфтам документҳо тайёрай? Ҳо тайёр. ва ба сари документҳоро омадам, гуфта ки бира сурат бигӣ биё. омадам даиҷа сурати барои паспорт гирифтам. 4 донаш 300 рубл будааст. хай нобити 300 рубл сурата гирифтам. ба пеши чӣ рафтам? ҳавай занак рафтам. документам то ҳозира тайёр нест. зиқ шидам. ана ман гуфтам ки гуфт ки ақала бест. ман дурӯға гуфтам ки ай Москва омадам, агани ай ки ҷо хай дыта сета маршрутка қати омада бошам, неки дурай охи раҳмон. ба гуфтам ки ман ай Москва омадагим, ман дига омада наметавонам. ақала гуфт бест анкета пур кунем. анкетаро пур кард, ҳамаш тайёр буд. ҳамин фарзандома справкаҳошон ай ҷои истиқомат буд. ҳана ҳавая чӣ накардааст? перевод накардааст. ман гуфтам чӣ ба накарди? охи мега ина перевод кардагиай, неки штампҳои Тоҷикистона қабул намекунад. гуфтам хай медонӣ ҳамира чӣ ба перевод накардӣ? ва хай хуласи гап документома гирифта натонистам. бо гашта ина хона рафта истам. то соати 5:30 қатишон истодам, анкета пур кардем. ина ира бинен мо омадагим да ҳами ҷо рӯз буд, соат 11 буд. ина озима хона раҳ киём. ҳоле якум маршруткада свор мешам. даиҷа бинен чӣ қад торик шидай, барф задана сар кард. ана насиб боша ози аиҷа то вокзала мерам. ай вокзал боз сини хона. иҷа боша ман вокзал расидам. иҷа да чиай при вокзални монай. ина иҷа табак мефурӯшад. иҷа нав кушодан муҳиёш хай мешава, наметавонам ягон бор нахаридам. оле даиҷа боша ман тез хӯроки шома тайёр кардам. дӯстони азиз, то омадам расидам қариби 7 шид. шавҳарам я 10-15 минут пас мерасанд. ана хӯроки ман ҳоли тайёр набуд. расти гап зиқ будам барои документҳом, барое ки то ҳамин рӯза тайёр накардааст. ана бо хато кардаи чанд ҷои документҳома гудакҳои кима кира намешиносем ва ё киян да документҳои ман ду гудаки бегонара навистай, гудакҳои мара нанавистай. барои ҳамин бо то ҳамин дера монда рафтам ва омадам газ монхайрият пур кардагиай тез карчика колбасаро сирх кардам. дӯстони азиз, ана и буд влоги имрӯзаи ман аз ҳамаи шумо миннатдорам. дӯстони азиз, бо мо ҳастем, моро дастгирӣ мекунен, моро тамошо мекунен. аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад. дӯстони азиз, то видеоҳои оянда дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошем. хайр, то видеоҳои оянда.